охирои солҳои 80 ва аввалои 90 дар ҷумҳуриҳои иттиҳоди шӯравӣ як ҷунбиш, як раванди демократиккунонии ҷомеа пеш рафт. ин раванд албатта бисёр ҷиҳатҳои манфӣ ва мусбати худро дошт ва албатта дар ин раванд дар майдон бисёр ҳам ҳизбҳои сиёсӣ, ҷараёнҳои сиёсӣ пайдо шуданд, ки онҳо мехостанд ба сари қудрат биянд ва орзу амволи чандсолаи ин ҳизбҳо ҷараёнҳо буд. ва дар ин ҷода дар ҷумҳурии мо вазъият ниҳоят оҳиста оҳиста муташаннис шудан гирифт, чунки якчанд ҳизбҳои сиёсӣ, якчанд иттиҳодиҳои ҷамъиятӣ, якчанд ҷараёнҳо пайдо шуд, ки мардумро ба гирдиҳамоӣ, ба корпартоӣ, мардумро ба майдоншинӣ даъват мекарданд. ва дар ин раванд албатта рӯз то рӯз иқтисодиёти кишвар муфлис шудан мегирифт. нофаҳмиҳо, норавшаниҳо баъди ин майдоншиниҳо қарор дода шуд, ки иҷлосияи 16 шӯрои олӣ даъват карда шавад. ва албатта роҳбарият ва депутатҳо тасмим гирифтанд, ки аз ҳама ҷой амнтар ин шаҳри Хуҷанди Бостонӣ мебошад. иҷлосияи 16 таърихии шӯрои олӣ рӯзи 16 ноябри соли 1992 албатта баргузор гардид. иҷлосия бо аз дигар чиз хотирмон буд, ки баъд мо рӯзномаи иҷлосияро тасдиқ мекардем. он рӯзномае ки шӯрои олӣ пешниҳод карда шуда буд, он вакилои моро қаноатманд намекард. бинобар ҳамин гурӯҳи корӣ таъсис дода шуд ва рӯзномаи иҷлосияи 16 шӯрои олӣ низ тасдиқ гардид. дигар ҷиҳати носозгори ин аз он иборат, ки ҳеҷ мухолифин намехост, ки ҳукумати муросои миллӣ, ки ҳамагӣ 6 моҳ роҳбарӣ карда буд ва аллакай аз он дарак медод, ки аз иҷрои давлатдорӣ, қудратдорӣ ба ки омада буданд, онҳо аз ин ӯҳдаи ин намебароянд. бинобар ҳамин онҳо тасмим гирифтанд, ки дар ин иҷлосия ба истеъфо раванд ва бояд мо ҳукумати навро таъсис медодем, шӯрои олиро таъсис медодем. ва барои таъсиси шӯрои олӣ албатта бисёр проблемаҳои ҷиддӣ пайдо шуд. он шахсоне, ки дар собиқ шӯрои олӣ ва ҳукумати муросои миллӣ буданд, онҳо намехостанд аз сари қудрат раванд. албатта бо якдигарфаҳмӣ ва бо дастгирии дастаҷамонаи худи вакило мо тавонистем ҳам иҷлосия оғоз гардад, ҳам рӯзнома тасдиқ гардад ва ҳам бигӯем, ки истеъфои раёсати шӯрои олӣ ва бигӯем, ки роҳбарияти бигӯем, ки ҳукумати муросои миллиро мо баррасӣ кардем ва ҳама ин масъалаҳо албатта ҳал кардем. яке аз дастовардҳои бузурги иҷлосияи 16 шӯрои олӣ ин ба даст овардани сулҳ аст, сулҳу салоҳ аст. ва бузургтарин дастоварди иҷлосия ин ба сари қудрат омадани раис шӯрои олӣ, депутати аз ҳама фаъоли шӯрои олӣ аз ҳавзаи интихоботӣ 172 данғара муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд. он шахси ҷасуре, ки имконият пайдо кард, ки ҷумҳурии моро ба иътидол овард, миллатро аз парокандагӣ, давлатро аз нешавӣ биёрад, ин президенти ҳозираи мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. ва албатта дар суханронии аввали ин касо, ки муроҷиат ба халқи ҷумҳурии Тоҷикистон карда буд, касо гуфта буд, ки ман ба шумо сулҳ меорам, то агар ман сулҳ наёрам, худро ором ҳис намекунам, то агар гурезагоне, ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба дигар кишварҳо рафтанд, агаро барнагардам, худро орому осуда ҳис намекунам. ва баъри ҳамин ниятҳо касо камар зад ва имконият пайдо кард, ки оромӣ оҳиста оҳиста дар ҷумҳурии мо оҳиста оҳиста барқарор шавад, сери пури оҳиста оҳиста ободии кишвар оҳиста оҳиста раванди мутадили худро гирад.